ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ ҳамхалӣ дошта бошед, марамат сурат маълумотша дар ватсапи экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй кардем, мо чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстон азиз, ҳастаи дута опелои хетчбек ҳастаи ки нархҳои арзон кардем, сароша дута опел хетчбек ҳастаи мақсад ки опелои сидан ҳастаи хундай салярсата аз территорияи Россия ки ҳам алиши ҳам фурӯшӣ ва ҳастаи мошинои Kia Seranto ҳам алиши ҳам фурӯшӣ аз территорияи Москва ҳастаи Toyota Camry 3 ҳастаи дӯстони азиз, Toyota Camry 3 ҳастаи ва Toyota Camry 10 ҳастаи дӯстони азиз. Хоб тракторои Беларуса солҳои 2014-15, солҳои 18 солҳои 90 ҳастаи дӯстони азиз. Ва ҳастаи хоб Мерседесои сечка бо нархи арзон ҳастаи. Ҳастаи Corolla 2 ҳастаи ки се кадаги ҳастаи бо нархи арзон ҳастаи. Daewoo Nexia ҳастаи, Opel Caravan ҳастаи ва дигар навъи марки мошин ҳастаи ки нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ва ҳастаи материали фурӯшӣ ҳастаи. Обшим ҳамихел навор курси мута бошад 111 сомон навор ҳастаи марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ ва алиши. Дӯстони азиз, мошин дар Москва ҳастаи. Алиш мешавад ба мошино ки дар Тоҷикистон бошад, мега алиш мешавад. Хоб Hyundai Solaris соли бароишаш 2011 сол 34 бензини холӣ, мотор 1.4 литр, коробка механика. Ҳолати мошини баъдрон беҳтарин мошин, ҳамаи намуд мақсад комфорт дорад, ҳама ҷош кор мекунад. 4 баллони зимни дӯстони азиз дорад, қадди дисковоша бо 4 дига баллонои летиум ҳастаи баъдаш қадди падарка ҳастаи. Мошин мегӯяд фақат мошини дастия, умуман мегӯяд такси кор кардагӣ нестаи. Сайтсияни мошин мегӯяд идеалан, мошин мегӯяд барои лӯбӯхи проверка мегӯяд тайёр ҳастаи. Хоб нархи мошина мегӯяд сумаки 550 000 рубл мегӯяд соҳибшон, бо мақсади ягон сум муомила мешавад ва алиши мешавад ба мошиное ки дар Тоҷикистон бошад, мегӯяд метавонанд ки ин мошина қатъи мошини Тоҷикистон буда алиш кунанд. дӯстон азиз, ҳамихел вариант ҳам сумаки 550 000 рубл муомила дорад ва алиши ба мошиное ки дар Тоҷикистон бошад. Мошин дуюм дастае ки дуюм владельцае, беҳтарин ҳолатае. хоб ин ҳами рақамои Россия ҳам рақамош кор мекунад 60 ҳам дар рақамо WhatsApp ҳам дорад. Аз ҳама хубашон мегӯяд мақсад ки алиши бошад, мегӯяд хубтаракай. Агар мақсад сумаки ҳам бошад, мақсад ки сумаки ҳам фурӯхта мешавад. Мошин хай монитор, кондитсионер, задни камера, ҳама чиз заводской, аслаш мошин вообще кам гаштагиае. Оиди мошин шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хӯрен, агар шумо фаҳмидан дар ин рақамошон занг заред, ба шумо маша фаҳмода метиҳад ва арзон ва алишава мекунад марамат. Мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Мошини навбати мо дӯстон ҳастаи Kia Seranto ҳастаи. Инашам дар территорияи Москва ҳастаи ва алиши ба мошино ки дар Тоҷикистон буда мешавад. Оз мо мегӯем ки чӣ хали мошин кати алиш мешавад. Kia Seranto соли бароишаш 2010 сол ҳастаи ки сӯишвориш бензини холияи мотор 1.6 литраи, коробка механика, ҳолати мошин баъдрон беҳтарин мошин тозакай. дӯстон аз 4 баллон мегӯяд пачка, яъне ки зимни дӯстон задаги ҳаста, ҳамин моҳи ноябр мегӯяд баллонш задаги ҳаста мегӯяд соҳибшон. хоб мошин мегӯяд ҳама расходош мегӯяд кадаги ягон расход нашуд, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ҳастаи. алиш мешавад ба мошино ки дар Тоҷикистон буда дӯстони азиз. хоб BMW, Kia, Mercedes, Hyundai, Honda ва дигар мошино ки айсолое ки 96 боло бошон мегӯяд, ҳамихел вариант алиш мешавад. Аз ҳама хубаш BMW, Kia, Mercedes, Honda, мақсад ки нохали Hyundai, Honda ва дигар намуд аз солҳои 96 боло. хоб аз сумаки ҳам фурӯхта мешавад. нархи сумаки дӯстони азиз ҳамагӣ 620 000 рубл бо муомилаи хуб дорад. асоси алиши мегӯяд соҳибшон, мақсад ки асоси алиши мегӯяд, мада хоҳоне мегӯяд, ҳамихел вариант. дӯстон аз мошин чӣ хеле гуфтам, мошин мақсад ки зури бадае, хоб мақсад ки дуюм поколени соҳибшон муктагае, маълум ҳуҷҷатпур ҳамаш ҳастае. мошин дар Москва, алиши ҳамихел вариант, рақамои Россия ва рақамои WhatsApp марамат тамос гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастаи баъдрон ки дар кузифи сидан беҳтарин ҳолат, мошин хелае ки дасти як одамда гаштеса. Opel Sedan соли бароиши тозаш 93 ҳастаи ки полни худ мегӯяд 97 кардагии мошин, дарун берун ҳамаш 97 кардаги ҳастаи. мошин хелае ки як даст гаштесае. сӯишвориш бензин газаи мотор 1.6 литраи, коробка механикаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. дӯстон аз мошин мегӯяд ягон
кор надорад. 11 моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мегӯяд 70%, хадавой мегӯяд соз. хоб хеле маълумототон аз мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархи мошин 30,000 сомон аст, боз муомила дорад. Opel 93 сол, 97 полни худкардагӣ, мошин мега ягон кор надорад, 30,000 сомон аст, бо муомилаи хуб дорад. Салоншам тозакай, балон ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. Хоб мошин дар ноҳияи Данғара дӯстони рақамҳои мегафон дасти якумаш 24 кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои расӣ ахираш 57, инаш за WhatsApp-ам дорам. биё мошина бин мегӯяд маъқул шид, арзон мекунед. мошин мегӯяд ягон хеле лишни расход надорад. маълумото бештарш аз рақамошон гирен марамат дӯстони азиз, срочнай арзон мешавад. я лайк казанед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel хечибек астаи баъдрон ки хечибекчаи зури бад срочна. соли бори 6-1996 сӯзишвориш бензини холияй тоқа бензинай. мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошинча ҳамаи намуд ҳуҷҷата ҳама чӯш ҳастай. сӯзишвориш бензини холии мошин мегӯяд утул кардагӣ астай. документош 1 сола, 4 та балон мегӯяд 80% дӯстони азиз. салон мегӯяд тигр, яъне салон тозак астай. свети заводской, мошин салон тозак, хай дидеси дар намуд чӣ мошинча фасонак астай. кузов мегӯяд ягон кор надорад. нархи мошина мегӯяд 45,000 мегӯяд, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳраки Панҷакенда. мошин люкамаш заводской, дискаҳои заводской, балон дӯстони 80%, краскаша ягон сарапина надорад. мошин тозакай хелаки дасти як одамда гаштаи мошин бензини холӣ карда гаштаги аст дӯстони азиз. ҳуҷҷаташ 1 сола кардагӣ, утулшам кардагӣ тайёра мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. нархи мошин 45 та бо муомилаи хубам дӯстони азиз дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакенда. ин ҳами рақамҳои тисели ҳисобшуна, рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳо WhatsApp дорад. оиди ҳами Opel хечибек шумо ягон маълумот хӯед, ягон саволот доред, дар рақамҳошон занг дар WhatsApp-шон ба шумо фаҳмода ва арзонам мекунад. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон Toyota Camry C. соли бори 2012 сол астаи ки 12 сола 8 моҳагӣ дӯстони азиз, яъне ки уже 2013 ҳисоб мекунад, 2012 8 моҳагӣ астаи. сӯзишвориш газ бензине, моториш 2.5 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат дай. дӯстони азиз балонош дӯстони азиз ақибашон мегӯяд 60% астаи, пешошон мегӯяд нави зимния дӯстони азиз, яъне ки балони пеш навай, ақибаш миёна дӯстони азиз. 8 моҳи дигар танировка дорад, 6 моҳи дигар дӯстони азиз ҳуҷҷат дорад. обшим 8 моҳ танировка, 6 моҳи дигар ҳуҷҷат. мошин масалан ки Camry C американка дӯстони азиз, мошин беҳтарин ҳолат аст, светаш мокри асфалт, кондитсионер, электропакети, балон ҳамаш созай. ҳай мошинча фарои ксенон, мошинча тайёр мегирӣ, фақат ҳай мекунем. нархи мошина мегӯяд 125 та мегӯяд, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем сӯзишӣ ва мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Camry C Америка, ҳуҷҷат танировка дорад, ҳама ҷош 100%. агар ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, ягон саволот доред, дар рақамҳои поёнбурда мегафонаи занг занед, рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳо WhatsApp-ам дорад, WhatsApp-шон ҳам кор мекунад. мошина мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. дӯстон азиз, чанд қаки маълумоте ки мо тонистем ба шумо фаҳмодаем, боқимода маълумотша аз рақамҳошон гирем. моториш 2.5 125 та муомилаи хуб дорад. мошин дар дорни шаҳрда гаштаги марамат занг занед. мегзарем ба шашум материали фурӯшӣ. дӯстон азиз, материали фурӯшӣ астае ки материали муравве астае ки пачкаи бензинаки астае 2025 солш, яъне ки 2024 ахирша гирифтагиам дӯстони азиз. пешаи соли нав обшин гирифтагиам материал вообще кам гаштагиай, яъне навай мегӯяд, барои ҳамин хона истода бурдаги астае, кори вазбӣ кардагӣ неста мегӯяд, тақрибан 400 гаштагиам мегӯяд соҳибшон. бензинаки пачкае қарор дорад дар ноҳияи Фарход, ҷамоати деҳоти деҳқонобод, деҳаи Сайфи Раҳим. дӯстон азиз, ҳамин хел маълумото. нархаш мегӯяд 18,000 сомонаи ахири навшай. материал мегӯяд пачка, ягон камбудӣ, ягон ихали, ягон рӯш, ягон сараф пачка пешаи ҳамин соли нав гирифтаги астанд, уже 2025 сол дӯстон азиз. нархаш 18,000 ахирша. ё як навшо намедонам 27,000 24,000 навшо қиматарак астанд, бо хахтон занем бинен. акада срочна сума кошта навша ахир мондиан, як диргам дига арзон меша 18,000 сомон ахири навша. марамат рақамҳои дастишо WhatsApp-шон занг занем, маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ астае дӯстон ки 2018 сол, яъне ки трактор 81 МТЗ
беларус ки дӯстон 2017 ахир шаҳр яъне ки 2018 ҳисоб мехӯрад обшим ай трактори Россия оварда гастанд трактор навай сайстяниш зури бадай 2017 ахир шаҳр дӯстон қатиш комплект пулук дорад балнош пачкай айҷош заводи мешавад ҳамаи намуд комфорта дорад 2018 ҳисоб мехӯрад дӯстон азиз нархаш 220 000 сомонӣ аст боз муомила дорад ҳама ҷош мегӯяд гарантикати трактор ай Россия омодаги ай қарор дорад дар шаҳри ваҳдат хоб нақш трактор 220 бо муомилаи хуб мегӯяд дӯстон азиз дорад ва рақамҳои дастии Билайн Тоҷикистон 88 ва рақамҳои Россия 76 инашам кор мекунанд ин рақамҳо дар WhatsApp доранд пулук қатиш комплект дӯстон азиз нархаш 220 бо муомила трактор 81 МТЗ беларускӣ барои шахсоне ки мехарем муомилаи хуб дорад метавонед ки маълумоти айнӣ ва пурраша аз рақамҳо гиред срочна сумуш муомила дорад мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra F ки дар кузофи караван срочна соли 2006 1996 ҳастае ки сӯҷифориш газ бензинай мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон аз мошин мегӯяд коробкааш қатъи моториш мегӯяд 100% балон мегӯяд 100% пӯшидагӣ мегӯяд надорад рамаш мегӯяд ҷоштае ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд буҷдагиае нархи мошин дӯстон аз 23 000 сомон аст боз муомила дорад ва қарор дорад дар шаҳри душанбе як каравано як 35 000 аст нархиш арзанда мошин созае нархи мошин 23 000 аст акна намедонам ки ягон сум арзон мекунад мекунад ша агар ки дар насибтон бинем мошин дар шаҳри душанбе дар военни гарадок дӯстон ки военни гарадок дорад оиди мошинш ягон маълумотои иловагӣ хоҳед ягон саволои зиёдӣ дар рақамҳои поёмдаст мегафон занг занед то қас суми холия алиш намеша илтимос мекунед фақат харидори аниқ беҳуда мегӯяд нороҳат накунед срочна сум накунед агар успех кардед мошина мехаред дӯстон азиз лайкира занед фаромӯш накунед ва наворо то охираш тамошо кунед мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Daiwo Nexia аст дӯстон ки срочнай бо нархи арзон соли 2006 1995 ҳастае ки сӯҷифориш газ бензинай мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд нахада мегӯяд мегардад мотор мегӯяд созае масла мегӯяд намехӯрад дуд намекунад коробка мегӯяд созае ҳуҷҷат утул мегӯяд надорад кардагӣ нестае яъне ки буҷдагӣ дӯстон азиз утул сахтон мекунем балонш мегӯяд дӯстон азиз миёна аст аккумуляторш мегӯяд соз хадавошам средяи мошин хеле нархиш арзандае аки мошини мисол 25 000 20 000 нестае неки нархиш арзанда нархи мошин 8 000 сомон аст дӯстон азиз аки бу қатишон мақсад ки сумша муомила мекунем чанд сум арзон мешавад ёки ахирча аниқ мекунем хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтарда мошин хайхи кор дорад танашта мисол ки кор дорад нарӯшка кор дорад обшин нархи мошин чӣ хеле гуфтам 8 000 сомон аст қарор дорад дар шаҳри бухтарда фақат конкретна харидро беҳуда мекунед нороҳат накунед дар насибтон боша мошина мехаред маромат занг занед мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla D аст баъдон ки драсе кардагӣ ҳастам соли 2006 2008 солае сӯҷифориш бензин газ мотори 1.6 литр коробка автомат мошин мекард дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин ҳуҷҷат ва утул кардагӣ ҳастае ана ки нашод мотор ва коробкаша мақсад ки рафта аз пеш бинед мошин мегӯяд созае неки аки мошинам главни асосишон ҳамин коробка ва автомат ҳамин чиз соз бошад дигаш мақсад ки ба хайрае нархи мошин мегӯяд 65 000 сомонӣ аст мошин қарор дорад дар шаҳри торсун зодане ки регарда нархи мошин 65 бо муомила дорад маромат рақамҳои телефони маромат занг занед мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Opel хетчбек дига срочнае соли 2006 1997 ҳастае ки сӯҷифориш газ бензинай мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд яксола ҳуҷҷат дорад утул кардагӣ монитор мотор соз инжекторае хоб мошин хайсоз нархи мошин 25 000 сомонӣ бо муомила дорад хайки ҳолатчам хе зур не миёнае яксола ҳуҷҷат утул кардагӣ аст моторсоз инжектор мошин дар шаҳри душанбе 25 та хай муомилаша худон тариқи телефоне ки аз пеш мекунем ина рақамҳо мегафони юсефшон шахсоне ки мехарем маромат занг занед ва дӯстони азиз ногуфта намона шумо дам агарам хари мошини фурӯшӣ бошад хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан мо реклама мекунем маромат дар рақамҳои боло буда 20 та
WhatsApp чизи боша рӯи ки реклама мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Mercedes C-класс аст ба дурон ки Mercedes-Benz C-класс соли 46-1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 8 литре коробка механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин хеле кам кор дорад. Мошин срочно фурӯшӣ ҳастае. нархи мошин 32000 сомон ҳастае. мошин полобъёме объёмни кардага ҳастанд. хоб нархаш 32000 сомон. мошин транзит. Ака дӯстон азиз мошина бо чӣ расход дорад? Ин аша рафтааст. Пеш бинем мошин дарошам трезоршам электропакет набуда простой ҳастае. нархи мошин 32000 ҳастае. муомила дорад. хоб кадоми ту мехоҳед ки маълумоти иловагӣ аз замини сечка фаҳмида дар рақамҳои поёнда занг заред маълумотша гирем. мошин дар шаҳри Душанбе. ин рақамҳои мегафони соҳибшон 32000 муомила дорад. лайка дӯстон азиз занед навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D светои сафед бо нархи арзон срочно. Toyota Camry D соли 2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине моториш 2.4 литре коробкаш автоматаи мошин мека дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз мошин ягон дард мега надорад. мотор соз, коробка соз, 4 баллон қатъи дискаш нав, ҳуҷҷат дорад, ӯто дорад, задни камера, монитор, номерош падарка. хоб дӯстон аз неки нархша ахирша гуфтагааст. нархи мошин мегӯяд 68 ахири нархе дига арзон намешавад. дӯстон то қад суми холия мегӯяд кадоме ки успед кард. мошин дубай дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи муъминобода. мошин хай нархи астралӣ нархи Opel Tucson. агар мумкин аз пеш рафта бо хай қатчон як хушрук гап мумкин ки ягон чи муомила кунане ки соҳибшон гуфтанд ки нархи ахираш 68 ҳамихел наистиянд. 1 дирам арзон намекунем. дӯстон азиз алишав намешавад то қад суми холия. агар ки успед карден мегирӣ накарден мегиранша дӯстон азиз дар насибтон бошад мошин дар муъминобод. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеода худо нигҳабон.